Имрӯз 16 январ аст ва ман, Шаҳлои Гулхоҷа, то 15 дақиқаи дигар бо ахбори муҳим шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Нахуст сархати мавзӯъҳои барнома. Эътирофи хато. Ширкати ҳавоии Сомон Эйр як масъулро барои огоҳ накардани мусофирон дар бораи тағйири вақти парвоз ҷазо дод. Даъвои бебарқӣ. Сокинони деҳае дар ноҳияи Восе аз қатъи ноодилонаи барқ дар фасли зимистон шикоят доранд. 15 рӯз аз свет намета, баъд мебура, бо халқ чо мерава? Пешаи сермашаққат, аммо кам даромад. Таҳлилгарон мегӯянд, кишоварзони тоҷик бояд бархурди худро дар нисбати истифодаи замин дигар кунанд. Тухмии пастсифат ва надонистани он ки чиро бояд парвариш кард. Дар маҷмӯъ бояд мафкураи деҳқононро дар мавриди тасмимгириҳояшон иваз намуд. Ширкати ҳавоии Сомон Эйр гуноҳи худ дар назди мусофирони фаромӯшшудаи хатсайри Душанбе Хуҷандро эътироф кард. Масъулони ин ширкат дар пайи пеш аз муҳлат парвоз кардани ҳавопаймо дар 2 рӯзи пеш як кормандашро ҷазо дод. Раҳбари маркази тамос бо мусофирон ба он айбдор шуд, ки дар бораи тағйири вақти парвоз ҳамаи муштариёнро огоҳ накардааст. Тафсилоти мавзӯъ аз Мирзонабии Холиқзод. Ширкати ҳавопаймоии маъруфи Тоҷикистон Сомон Эйр бинобар ин ки натавонист мусофироншро сари вақт ба манзил бирасонад, аз мусофирон бахшиш хост ва яке аз масъулон, аниқтараш масъули бахши робита бо мусофиронашро аз вазифае ки дошт ба сатҳи поёнтар овард ва ҳамчунин он эътироф кард, ки воқеан ин иштибоҳ, ки дар хатти парвозҳо сурат гирифт, бо иштибоҳи ин, яъне ширкати ҳавопаймоӣ сурат гирифтааст. Рӯзи 4 январ ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр бояд бар рӯи хатти сайри Душанбе Хуҷанд дар соати 6 бегоҳ парвоз мекард, аммо мутаассифона бинобар тағйирот дар хатти парвоз натавонист бархе аз мусофиронашро огоҳ кунад ва 10 нафар ҳамчунон дар фурудгоҳ ва дар ҷои дигар монданд ва натавонистанд, ки ба манзилашон бирасанд. Ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр аз ин ҳолат хеле ҳам мутаассиф аст ва бо изҳори таассуф аз мусофирон дар рӯзҳои баъдӣ ин 10 нафарро ба манзилашон ройгон бирасонид. Бояд зикр кард, ки дар қоидаҳои танзимкунандаи байналмилалии мусофиркашонии ҳавоӣ вазифаҳои ширкати ҳавопаймоӣ дар мавриди тағйири вақти парвоз, ки ба он ҳақ дорад, мушаххас карда нашудааст. Дар таҷрибаи ҷаҳонии мусофиркашонии ҳавоӣ низоми overbooking, фурӯши беҳад зиёд, истифода мешавад. Ин фурӯши ҳадди аққали зиёди билет барои ҳавопаймо дар хатти сайр дақиқ мебошад. Зимнан, ҳуқуқи истифода аз ин низом қоидаҳои қабулшудаи Созмони байналмилалии мусофиркашонии ҳавоӣ мебошад. Дар ин қоида зикр шудааст, ки вақти парвоз дар билет ва нақшаи парвозҳо ҳатмӣ намебошанд. Дар мавриди Сомон Эйр мушкили overbooking мушоҳида нашудааст ва ҳамаи дардисарҳо ба сари вақт огоҳӣ надодани мусофирон марбут буд. Дар сомонаи ширкати ҳавоӣ зикр шудааст, ки Сомон Эйр нахустин ширкати ҳавоӣ дар Тоҷикистон аст ва севумин ширкат дар Осиёи Миёна мебошад, ки санади узви фахрӣ дар ин созмонро гирифтааст. Ин дар ҳолест, ки ширкатҳои ҳавоии тоҷикии Сомон Эйр ва Тоҷик Эйр дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо дар 2 соли ахир борҳо мавриди интиқоди шадиди мусофирони норозӣ қарор гирифта, ҳатто ба лаҳни миллӣ сазовори лақабҳои тавҳиномез ҳам шудаанд. Маъмулан мусофирон дар Тоҷикистон дар нисбати ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон, ҳам Сомон Эйр ва ҳам Тоҷик Эйр, дар мавриди таъхир дар парвозҳои онҳо шикоят мекарданд, аммо ин навбат бори аввал аст, ки Сомон Эйр як соат пеш, яъне парвоз намуд ва мусофиронашро ба ҷой гузошт. Мирзонаби Холиқзод, Шодмон Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Дар як деҳаи ноҳияи Восе сокинон чанд рӯз ба ин сӯ бо мақомот баҳсу даъво доранд. Ба гуфтаи мардуми маҳаллаи Нонҷемас, дар мавсими сармо маъмурон нерӯи барқашонро қатъ карданд ва онҳо дар ҳолати тоқатфарсо ба сар мебаранд. Вале мақомот мегӯянд, ин тасмими онҳо ду сабаб дорад: яке симчӯбҳои худсохту хатарноки барқ ва қарздории сокинон дар назди шабака. Ҷузъиёти бештарро аз Муъмин Аҳмадӣ мешунавем. Чикорش کنیم؟ نه چوی دیوان نه او بارش کن ویزا سوخته لخچه شده. نه، اینه матрасش، اینه این راستش سوخته. Писари 9-солаи Замира Ғафурова дар торикӣ тарсида шамъ рӯшан кардааст, чун нерӯи барқ надоштанд. Қариб тамоми хонаашон оташ бигирад. Фикр кард, намеоянд модар бе протокол, бе ҳечи света нахал на ай боло мебаранд. Фармоншон ай боло, раис фармон додай меган ку раис биёяд. Замира, сокини деҳаи Нонҷемаси Восеро, рафтори кормандони идораи барқи ноҳия ба хашм овардааст. Чанд рӯз аст мардуми деҳ ва мақомот дар бораи нерӯи барқ баҳсу кашмакаш доранд. Дар ин кӯчаи ҷангалзори симчӯбҳо 3 рӯз боз барқ нест. Худи мақомот нахостанд дар ин бора бо Радиои Озодӣ суҳбат кунанд, вале ба мардум гуфтанд, чун пули барқро напардохтанд, симчӯбҳояшон худсохту хатарнок аст, маҷбуранд барқро қатъ кунанд. Ин посух сокинонро қонеъ накарда ба дари ҷамоат бурдааст. Ягон чора нест, раис дамера, раисш мегреза, муовинаш ҳеҷ дабаттара, чикор кунем, пеш ки бирем дигар. Як мушкили дигар, ки тақрибан 50 хонаводаи нонҷемасро дар торикӣ гузоштааст, трансформатори камиқтидори деҳа аст, ки зуд-зуд аз кор мемонад. Аз мардум хостанд трансформатори нав харида бигузоранд. Ё ҳамаш одамои камбағаланд, дастнорасанд, дастшон намерасанд. Инози гуфтагианд, ки дар 15 рӯз светон метавон. 15 рӯз аз свет наметавад, баъд мебура, бо халқ чо меравад? Халқ ба назди идораи ҷамоати Худоёр Раҷабови ноҳияи Восеъ мераванд, ки онҳо ҳам ба иддаи сокинон болои захмашон намак мепошанд. Вақте ки мо маслиҳатпурсӣ мерем, хушрӯ маслиҳат наметан, ки чӣ кор кардан дар кора, гапҳои қабеҳ истифода мебаранд, хеле муомила мекунанд. Истифодаи нерӯи барқ ва пардохти ҳаққи он на танҳо дар ин рӯстои Восеъ, балки дар тамоми Тоҷикистон мавзӯи доғ аст. Маъмурон ҳар рӯз барои гирифтани пули барқ пушти дари мардум меоянд ва мардум ҳам посухи мантиқӣ доранд. Ҳамаш халқаш камбизоат аст, ӯ шастагӣ надорад, ду касам қувваи корӣ надорад, инвалидашон бисёр аст, чӣ кор мекунем? Нахо ҳукумати одама ёрдам карда, дастгирӣ карда, ҳамин як 40-50 нафар дар як станса биёрам часпонанд. Барномаро идома медиҳем. Тибқи таҳлили коршиносони байналмилалӣ, кишоварзӣ барои деҳқонони оддии тоҷик ба як кори пурмашаққат, вале камдаромад табдил ёфтааст. Онҳо ба таҷҳизоти муосир ва тухмиҳову нуриҳои хушсифат дастрасӣ надоранд. Бар илова, то 30% ҳосили кишоварзони тоҷик бинобар набуди шароити нигаҳдорӣ талаф мешавад. Воқеияти зиндагии деҳқононро аз дурбини ҳамкоронамон аз Настоящее время тамошо мекунем. Ҷамолиддин заминашро, ки каме беш аз 1 гектар аст, аз пасмондаҳои ҳосили соли гузашта пок мекунад. Баъди як моҳ вай дар ин замин картошка ва сабзӣ мешинонад. Пас аз ҷамъоварии ҳосил дар моҳи июл шалғаму турб ва карамро парвариш хоҳад кард. Барои Ҷамолиддин гирифтани ду ҳосил аз як қитъаи замин ягона василаи пеш бурдани зиндагӣ то соли оянда аст. Аммо ҳавои номусоид, камобӣ ва тухмии пастсифат метавонад боиси камҳосилӣ шавад. Ҷамолиддин ягон манбаи даромади дигар надорад. Гузашта аз ин, барои кирояи замин ва харидани тухмиву нурӣ ҳудуди $1000 қарз гирифтааст. Ҳамин замин хати зиндагӣ дорем, фақат замин. Ҳа, камита ҳастай, ина об нестай, об намешавад, баҳорӣ вообще қиин шудае, шаб хоб намекунам. Дар хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ, ки аз ним то 3 гектар заминро дар бар мегиранд, маъмулан аъзои як хонавода кор мекунанд. Онҳо пахтаву сабзиҷот парвариш мекунанд. Қисме аз ҳосили ба даст омадаро барои зимистон захира мекунанд ва боқимондаро ба бозор мебароранд. Хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ одатан мушкилоти ҳамсон доранд, аммо ба гуфтаи таҳлилгарон, асоси мушкилот идораи нодурусти замин аст. Тухмии пастсифат ва надонистани он, ки чиро бояд парвариш кард. Дар маҷмӯъ бояд мафкураи деҳқононро дар мавриди тасмимгириҳояшон иваз намуд. Хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ тақрибан рушд намекунанд, нуриҳои худӣ вуҷуд надоранд. Деҳқонон ҳар сол як чизро парвариш мекунанд. Барои беҳтар кардани шароити кор пули бештар лозим аст, вале маблағи пасандоз надоранд. Аз кӯмаки давлат низ бархурдор нестанд. Масалан, як сол онҳо даромади хуб мегиранд, вале соли оянда маҳсулоти худро бо нархи ночиз мефурӯшанд. Ҳамин тариқ онҳо наметавонанд сармоя ҷамъ кунанд. Аксари мардони рӯсто барои пайдо кардани даромад ба муҳоҷират мераванд. Бино ба тавсияи таҳлилгарон, барои рушди хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ бояд низоми обёрии кишвар беҳтар гардад ва ба деҳқонон Қарзҳои боимтиёз дода шавад. Ҳамчунин ташкили давраҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ ҷиҳати тартиб додани нақшаи соҳибкорӣ ва ё бизнес-план аз манфиат холӣ нест. Дар ин қисмати барнома дар бораи қавми лӯлиҳои тоҷикистонӣ бароятон қисса мекунем, ки бо урфу одати худ фарқ доранд. Шояд шумо низ борҳо шоҳиди гаштугузори ин қавм дар хиёбонҳои Душанбе ва дар кӯбиву талбандагии онҳо шудаед, ки яке аз одатҳои онҳост. Вале тавре ба назар мерасад, теъдоде аз намояндагони ин қабила бо гузашти вақт мехоҳанд қолабҳои шахшударо бишкананд ва халтаи гадоиашонро бо дониш иваз кунанд. Сарои кали либоси фасон ҳамаш наск, ҳага бо мактаб да ҳама каса. Хоб, нагартон дарси дигара мерем. Акбаралӣ гоҳо ин гардишҳои тарғиботиро ташкил мекунад. Ин мактабдори бемаълумот аз ҷануби Тоҷикистон мехоҳад ҳамтаборони лӯлиашро ба таълиму тарбия фаро гирад. Ман хостум, ки ҳамин бачаҳо камтар хонанд, камтар ақл ёд гиранд, камтар фаҳмӣ шаванд. Дар ду деҳа, Коммунизм ва Максим Горкии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, зиёда аз 3000 лӯлитабор зиндагӣ мекунанд ва 280 кӯдаки онҳо бояд мактаб бираванд. То порсол, ба гуфти Акбаралӣ, ин ду деҳа мактаб надошт. Талоши мақомот барои ба мактабҳои дигар фиристодани онҳо натиҷа надодааст. Акбаралӣ соли гузашта бо 50 ҳазор сомонӣ ин манзили зистро бунёд кард. Баъдан ба ин хулоса расид, ки мактаб бошад. Дидам, ки халқ бехат савод буд. Ман гуфтам, ки биё, ҳамин каломо иҷозат гирифтаму гуфтам, ки ҳамин хонаҳои ман мактабро месупорам. Ҳоло дар ин бино мактаби рақами 8 ҷойгир аст. 60 нафар кӯдак дар он таҳсил доранд. Инчунин то 30 нафар калонсол дар басти дуввум дарс мегиранд. Бо вуҷуди он ки синфхонаҳо танганду ҷой намерасад, Акбаралӣ кӯдаконро дар ин рӯзҳои таътил ба мактаб меораду ташвиқ мекунад. Хона ба ҳамаш завқ доранд, ки хонем гуфтанд. Ин завқи кӯдаконро аз назари Акбаралӣ бояд тақвият дод. Б, В, Г, Ғ, Д. Фотима ва Заҳро 8 сол доранд. Сентябри соли гузашта ба мактаб рафтанд. Ин ду бо вуҷуди хурдсол буданашон шояд намунаҳои нахуст аз рӯоварии лӯлиҳои деҳ ба зиндагии нав бошад. Б, В, Г. Ин хоҳарон рисолати худро шояд дарк намекунанд. Ҷои талбандагӣ аз воситаи дигари таъмини рӯзгор гап мезананд. Ман мехоҳам муаллима шавам, бачаҳои дастиям. Аз шумо чӣ, Зуҳро? Милиса. Фотима ва Заҳро чун аз хона берун мешаванд, шомили муҳите мегарданд, ки ҳанӯз дар он афкори қабилавӣ устуворанд ва ҳам ба ояндасозии онҳо таъсир дорад. Бачаҳо арасия мебиёд, якта якта метиюм, овехта мемонам, атириш мегирум. Қизбас Ёвонова ин оинаҳоро ба номи ҳафт писараш овехтааст, ки мегӯяд, суннат аст. Онҳо дар Русия муҳоҷири корианд. Ӯ аз наслест, ки мехоҳад шеваи зиндагӣ бо дарёфти рӯзии лӯлӣ бояд тағйир накунад. Барои ин ваҷҳҳои динӣ меорад ва мегӯяд, аз замони Одаму Ҳаво ин фарҳанг боқист. Мо як бурида нони шумоя нахӯрем, даритон рафта ховмона мебара. Ҳолиям мана мошинои қимат, хонаҳо доранд, ҳолиям ҳам талвандагӣ. Мо ин абаво ҳамо мондагӣ, додарҷон. Ин тасаввурҳои момои Қизбас дар асл қонуни як қавм аст. Азбаски он ба ояндаи кӯдакон низ таъсир дорад, мақомот мехоҳанд нуфузи онро камтар кунанд. Лӯлиҳо кӯдаконро ба талбандагӣ мефиристанд, ки хилофи қонуни Тоҷикистон аст. Албатта, аз ҷониби мақомот лӯлие барои нақзи бахусус қонуни масъулияти падару модарон ҷавобгар нашудааст. Ин маънои онро надорад, ки чунин далоил вуҷуд надоранд. Ва даромади аҳолии Тоҷикистон дар соли гузашта 10% афзоиш ёфтааст. Сафаралӣ Наҷмиддинов, раиси Оҷонси суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон, охири ҳафтаи гузашта зимни як нишаст дар шаҳри Душанбе дар ин бора хабар дод. Ба қавли Сафаралӣ Наҷмиддинов, дар соли 2017 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба сари ҳар аҳолӣ нисбат ба соли гузашта 12% зиёд шудааст. Мақомоти тоҷик дар ҳоле аз афзоиши 10 дарсадии даромади аҳолӣ хабар медиҳанд, ки қаблан созмонҳои байналмилалӣ аз коҳиши даромади пулии аҳолӣ иттилоъ дода буданд. Барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Агар майли хондан ва ё дидани хабарҳову видеоҳои бештар аз инро доред, пас сомонаи озодӣ.орг, саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Одноклассник ва ҳам канали Озодӣ Видео дар Ютуб барои шумост. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Барори кор ва фардо шуморо дар ҳамин вақт мунтазирем.